Rossiyani kartasi bu mana. Muavini vaziri korҳои хориҷии O'zbekiston Ilhom Ne'matov иброз дошт, ки режими Мирзиёев имкони дохил шуданро ба Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё баррасӣ мекунад. ӯ дар ин бора зимни мусоҳибаи худ бо аҷонси РИА Новости эълон кард. Неъматов дар гуфтугӯ бо хабарнигорон чунин иброз дошт: ҳоло ин масъала мавриди омӯзиш қарор дорад. Дар мавриди омӯзиши дақиқ баъдтар ин омӯзиш баррасӣ хоҳад шуд ва табиист, ки қарор қабул карда мешавад. Bu ittifakın esaretlerini Kazakistan'da hem koruyoruz, Kırgızistan'da hem. Mesela Kırgızlar hazır bazı yerlerde mitingler kılışıyordu bu ittifak karşı ve дар навбати худ намояндаи мухолифати O'zbekiston Muhammad Soleh, ки сарвари ҳаракати ҳалқии O'zbekistonро бар ӯҳда дорад, 27 декабр дар сомонаи худ бо муроҷиат ба тариқи видеоӣ баромад намуд. ба андешаи сиёсатмадори мухолиф дохил шудани O'zbekiston ба Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё таҳдиди сиёсӣ барои кишвар ба ҳисоб меравад. сиёсатмадори мухолиф чунин мепиндорад: ҳатто диктатор Каримов соли 2014 гуфта буд, ки дохил шудани O'zbekiston ба Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё таҳдид ба истиқлолият ба шумор меравад. аммо Мирзиёев мехоҳад ин масъаларо чунон ҳал намояд, ки ба қавле на сих сӯзаду на кабоб. чунон менамояд, ки ӯ ба андешаи худ назар ба устодаш сиёсати оқилонатарро пеш мебарад. hatta Lukashenko hem bu ittifaktan şikayetçi. Bana şuna kadar fonda ve Муҳаммад Солеҳ дар баёнияи худ мегӯяд: бо ибораи дигар, корманди ҳукумат мегӯяд, ки ҳукумат дар бораи таъмини аҳолии афзоишёбанда бо кор сари худро ба дард намегузорад. Илҳом Неъматов бо ваҷд мегӯяд: мо аҳолиро барои муҳоҷират омода месозем. ҳимояи ҳуқуқҳои онҳоро ба Департаменти муҳоҷирати кишвари ҳамсоя месупорем. ин департамент аҳолии моро бо ҳуқуқҳои муҳоҷир ошно месозад, шароит фароҳам меорад, то ӯ аз гуруснагӣ намирад. ин аст ҳалли муаммо ва ин аст сиёсати миллии Мирзиёев. integrasya hem iktisadi hem siyaseten bitte bir koordinatif bir merkez kurulup yani bitte devlet demeyeyim ben ama bir ittifak olarak ortaya çıksa keyin başka ittifaklar hakkında oylap koyuyor.